аввалан ассалому алайкум мегӯем бар тамоми бародарон подписчикои канали Автолайф ва он нафароне ки айни ҳол моро тамошо доранд. Чӣ хел ҳастем бародаро, соз ҳастен, хуб ҳастен? Дар ин навор якчанд мошинҳои гуфтагии шумо ҳаст ва барои шуморо омода кардаем ва пешкаш мегардонем. албатта ки наворро то охира тамошо кунен, яктаи лайка бигузорен ва фикротон дар комментария бинависонен. ба шумо тамошои хуб ва хоҳон ҳастам. ҳама рӯза насиб кардагӣ бошад видеоро мо барои шуморо сари вақт пешкаш мегардонем. раҳмат ки бо мо ҳастен ва мо ҳам дар хизмати шумо ҳастем. BMW бародаро хӯринакта ҳолати хубаш BMW птиёка F10 сасани хуби хубша тамошо касода ки маъқул мешавад номраи акаам ҳаста ҳайтон номидаи хуб 2008 буд ака 2011 сола авёми севним қати сасани хуби хубаш тамошо кунед касода ки маъқул мешавад номраи ака ҳаста оди аз салон шама мегирам дар электропакет амагреф сидени мультирул ҳафтамад старсто консонер печка ҳамаш кор мекуна 217,000 пробег дора лук ҳам ҳаста ҳамаи наворотош кор мекуна нарса чанд гуфти ракам 175,000 бо муомила ҳам дорӯха номро тамагӯ ака номеро 001 4-6-08 хо ман номрои акара мемонам занг занен ҳайтон муомилаи хубам мекуна сасани хуби хубша Mercedes E-Class бародаро 2009 сол кузуфои 211 хубнякта ҳолат хуби хубаш авёми севним қати бензини холияман газа дагнес уҷа тайровкаш ҳам ҳаста 4 та балонам ози аз салон шама мегирам тамошо кунем кожни салонай чӣ холо ҳамаш нав дар электропакет мультирол автомат ҳамаи наворотош ҳаст 249,000 пробег дора консонер печкаш ҳам ҳаст лук ҳам дора нарша чанд гуфти ака нарша 120,000 мега бо муомилаам дора ҳам номро тамагӯ ака 201 44 хо ман номрои акара мемонам занг занен ҳатон муомилаи хубам мекуна E-Class состоянии хубаш
Toyota Camry D бавдаро 2008 солай авёми дигним хати бензини холиаман газ заданг нест ҷа танрокашам ҳаст Мошуд вагон овард. Як сола ду мошинаи нав оварданш вагони шурта балон навай зани камераам ҳаст сӯз як салоншо мегирем тамошо кунем кӯжни салон чиқулу ҳаман навам автомат, дарои электропакет, мультирул, обогрев сидений, старт-стоп, кондиционер, печка ҳамаш кор мекунад. Не. Балонуш ҳам нава. Ба нақша чанд гуфти ака? Нақша чанд гуфти рака? Нақша. Нақша 110,000 бо муомилаам дорам. Ҳам нору тамегӯ. 94 09 Хоман номра карам эону занг занем қатон муомила мекунам мешини газ мети ҳамаш хубай ду мошинаи нав овардаганаш Toyota Fielder бавдаро хубнякта 2007 сол авёми 1.8 қати 4 та балон нав ҳуҷҷат танрофкаш бучидагиай бензини холиай оз як салоншо мегирем тамошо кунем касоидак маъқул мешавад номри ака ҳаст чиқулу ҳамаш наван дарои электропакетан автомат старт-стоп кондиционер печкашам кор мекунад ҳамаш навай ай бухтунон дар камера мебинед 4 та балон нав Ба нақша чанд гуфти рака? Нақша 80,000 бо муомилаам дорам вагони хо ман умро акара мемонам занг бизанем қайтон муомилаи хубам мекунад састани хуби хубаш номрош 981 07 17 18 901 06 17 18 кадом номриш дар занг бизанен алоқада ҳастай қайтон муомилаам мекунад Семечка, шоколад. Тамошош кунем Opel Astra-ҷи бавдаро 2002 солаи авёми 1.6 қати бензини холия уман газ задидаг нест ҳуҷҷат танировкаш 1 сола 4 та балонам навай ози ҳама ҷоша камера мекунем бо хутунам бинен оиди ҳам мошин пурро ҳам маълумот бигирем Накиҷам қафоошам нишон чиқулу ҳамаш наван ду электропакет механик ҳолаташ хубай
мотора навай. Як чухали қафашам нишон кун. Бамахша чанд гуфти рака? 58000 бо муомилаам дорам. Номеро акара мемонам занг занем қайтон муомила хуб мекунам. Ҳам номеро тамегу ака. 92 905 90 хума номеро акара мемонам занг занем касоида ки астраҷи дар кураи сасани хуб доштани рӯкақати бо занг занем қайтон муомилаи хубам мекунам. Ай бо худона мебинед болача.